Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Дар кадом парк кор мекунӣ? Парки Барори кор, ака. Оё шумо телефон бурдагӣ, борӣ дорӣ, на? Не, ака. Вообще борӣ надорӣ? Не. Занг задам, гуфтӣ, ки борӣ надорам, телефон бурдам. Ҳозам бовар надорам. Бозам борӣ надорӣ? Бозам Агар бовар. Телефона дар даст бихапӣ, борӣ бовар Ака, намекунӣ? Ҳозам бовар намекунам. Не, дар даст бихапӣ. Яке бо телефон наре бигирад дасту. Хеле метара як 3 рӯз пас занг бизанад ва он телефони ними Samsung A51 хати вай мекунӣ, гав мезанӣ. Видеовызов мекунам. Ҳо. Шуд, ака. Ха, ӯй ки. Видеовызов кардем ва гавд мезанам, ки, ака, ҳо, дар ҳақиқат ман қати шумо видеовызов кардам, ҳаво телефони бурдагим қати. Фамилия чи, ака? Убайдуллоев. Умедҷон. Умедҷон Файзуллоевич. Ишмиш капа. Зодаи Ваҳда бо ҳуй кардам. Ваъдати хиды. Э, ваъдати. Ошидагадака. Моам Ака. кардем, ака. Майкло. Ака, ака, наушникош нашид, ака. Чӣ? А, наушникош безе буда, ҳамешава. Я ҳуиш накарди, надиди охи? Ту дидӣ, гирон шид ку, ака, гирон шид. Ин значит ҳақиқат, а? Ҳақиқат дошта, ака, иқа. И қафоша дид, чанд камера дорам? Сета дошта. Э, ҳисоб ака. Я дигаш вайрон охи. Чи хе вайрона? Дига хела. Чорта дора. Чорта камера дора, ака. Боз якта дигаш мезанем. Ха, ака, я бор дигар табрик мекунам барои Худо шуморо пешгаҳатона равшан бигардонаму раҳмат. сафтона зиёд. Хай, боз скоро ҳаста, бо конкурса иштирок вай кор мекунӣ? Иншолло, ака, мошин ма соз кунам, ба мошини худам соз кор мекунам. Я я Ситимобил кати намеша, ака, диди, ай ман ҳар ҳам Яндекс, ҳам ҳам Ситимобил Сити, буд, барои ҳам қати шумо мумкин ки бахти мо камтара хандӣ. Ме, иншолло, бо конкурс дигар вай мекунӣ. Ана, ака. Било ба панҷ телефон, ба шаш телефон мешавад. Иншалло. Ошида. Я ака, бра, я ҳафта кор ки, иншолло, ворид меяд. Вай, хеле бовар мекунӣ, ки амета. Бо гум нашава, гум шава, бо калам. Ха, ака. Худо нигаҳбон. Барори кор. Барори кор. Ошида. Пешгаҳатона равшан бигардонам, сафтона зиёд. Ман Раҳмат. Э, буте панҷ. Э, панҷ. Мардуми халқи бемунабти панҷшохата ман дорам мала. Камера чи қад? Зинда бош, ака. Я торт, я торт нахӯрди, ака. Ҳазор раҳмат, ака, барем кор кунем, ака. Хай, барори кор, ака. Оли ин боя агала телефон мемоне, мекунӣ, ки мебирад. Иншалло. Насиб. Давай, ака. Барори кор. Раҳмат. Хайна, бачакоя, бо дигар ассалому алайкум. Ина хай, хитон дидем, ки ина телефонҳо додем, мошина додем. Хай, ягон камбудӣ боша аз тарафи мо, як бори дигар ман бахшиш мепурсам. Води ҳама по-честному буд, ҳамхеаса эми. Подписчико зинда бошанд. Ошидагай, let's go.